Барномаи имрӯзамон, бародарону хоҳарони азиз, дар атрофи шарофати инсон. Вақте мо инсон мегӯем, одам мегӯем, Аллоҳи меҳрубон одамро чӣ гуна дар Қуръон баён кардааст ва ҳамчунон дар ашъори шоирои мову шумо ҳам дар атрофи одам чиҳо гуфтанд. Мо иншоаллоҳ аз ин барномаи чанд дақиқа баъзе маълумотҳо дар атрофи ин худо хоҳад пайдо мекунем. Аввалан ногуфта намонад ки худои меҳрубон фармуд: аъузу биллаҳи мина шайтони раҷим, ва лақад каррамна бани одама ва ҳамалноҳум фил барри вал баҳр ва разақноҳум мина ттаййибот ва фаззалноҳум ало касири мимман халақна тафзила. Садақа Аллоҳул азим. Сураи муборакаи Исро, ояти 70. Худованд фармуд: ва лақад каррамна бани одам, мо фарзанди одамро бисёр мукаррам кардем, мукаррам гардонидем. Яъне дар байни ҷамеи он махлуқоте ки ман офаридам, ки инҳо, бародарони азиз, дигар адад надорад, чӣ миқдор махлуқҳоеро ки Аллоҳ офаридааст, Аллоҳ дар байни ҳамаи ин инсонро гуфт алоҳида. Аллоҳ зикр кард ки мо ӯро мукаррам дар байни ҳамаи махлуқҳомон офаридем. Бибинед, яъне ба ӯ иззат додем, ба маъное ки бо ӯ аз ҳама болотарини неъмат ки ақл буд, мо барои фарзанди одам ин неъматро додем. Дар давоми оят Аллоҳи меҳрубон ва ҳамалноҳум фил барри вал баҳр, ҳамин фарзанди одама яке аз он эҳтироме ки бо ӯ гузоштам ин аст ки агар хоҳад ки сафари баҳрӣ дошта бошад, бо об сафар кунад, барои ӯ киштӣ сохтем. Агар хоҳад ки сафари хушкӣ бар болои замин дошта бошад, барои ӯ аспу шутуру ва дигар савораҳо офаридем. Ва агар ояте ки ва яхлуқу мо ло таъламун, ва дар оянда ман барои шумо савораҳое меофарам ки алҳол шумо намедонед, ки имрӯз ин муъҷизаи Қуръон аён шуд ки бисёри муфассирон мегӯянд мурод агар фарзанди одам хоҳиши сафари осмонӣ дошта бошад, барои онҳо Аллоҳи меҳрубон тайёраҳо офарид. Яъне бубинед ки на дар об, на дар хушкӣ, на дар осмон барои фарзанди одам ягон мушкилоте пеш намеояд, ягон сахтие бар болои фарзанди одам. Яъне дар ин сафар барои ӯ бисёр роҳат ва бисёр хубиҳои интизор аст. Ва разақноҳум мина ттаййибот, Аллоҳи меҳрубон гуфт барои фарзанди одам дигар икроме ки кардам, ҳар чизе ки дар дунё бо лаззат аст, бо сифат аст, хушхӯр аст, ҳамаша ба фақат барои фарзанди одам гардонидам. Яъне фарзанди одам аст ки аз инҳо тановул мекунад. Чӣ хеле ки дар мисраҳои шайх Саъдӣ мегузашт ки баҳоим барӯи андар афтода хор, баҳоим чорпо, баҳоим барӯи андар афтода хор, ту ҳамчун алиф бар қадамҳо савор. Нагун карда эшон аз баҳри хувар, то ори ба иззат хӯриш пеши сар. Ҳайвона бин чӣ хел мехӯрад, мега. Сари худа хам мекунад, ба пеши таом мебарад, ба як мушкилоте ту боши таома бар пеши сарат меориву ба роҳат ӯра истеъмол мекунӣ. Ва разақноҳум мин аттайибот ва фаззалноҳум ало касири мимман халақно тафзила. Аллоҳи меҳрубон мегӯяд, аз ҳамаи он чизе ки офаридам, дар байншон фазлу дар байншон икрому дар байншон иззат фақат барои фарзанди одам додам. Бародарони азиз, оятҳои дигарам дорем мо дар сураи Тағобун. Агар ояти 4 нигаҳ кунем, Аллоҳ мегӯяд: ва савваракум фааҳсана суваракум ва илайҳи лмасир. Мо ана кашидем сурати фарзанди одамро ва кашидем сурати ӯро дар беҳтарини сурат. Дигар ояти Қуръоне ки аз сураи муборакаи Тин мефармояд: лақад халақна линсона фи аҳсани тақвим. Мо фарзанди одама дар зеботарини сурат офаридем. Аз ин оятҳо, бародарони азиз, баромад ки Худованд ба фарзанди одам бисёр иззат ва бисёр икром кардааст. Азизои Худо, аз он ҷумла Ҷалолуддини Румӣ мегуфт: қимати ҳар кола медонӣ ки чист, қимати худро надонӣ аблаҳист. Агар шумо арзишу нархи ҳар як чизе ки дар рӯи олам ҳаст шумо медонед, яъне шумо медонед ки ҳатто як кило гӯшт дар бозор қиматаш чанд аст, як қобча орд қиматаш дар бозор чанд аст. Вақте шумо қимати инҳоро донед, арзиши инҳоро донед, вале арзиши худта надонӣ, ин нишонаи аблаҳӣ аст. Зеро яъне арзиши ту ва қимати ту аз ҳама боло меистад. Назаре ба сӯи худ кун ки ту ҷон дилрабоӣ. Одама мегӯяд: назаре ба сӯи худ кун ки ту ҷон дилрабоӣ, мафикан ба хок худро ки ту аз баланд ҷоӣ. Ту зи чашми худ ниҳонӣ, ту камоли худ чӣ донӣ? Чу дур аз садаф бурун о ки ту бас гарон баҳоӣ. Фарзанди одам намедонад оли арзиши худша. Азизои Худо мегӯянд: ту бисёр арзиши баланд дорӣ, худатро мақсад дар хок назан, худта беқадр накун, худта беарзиш накун, зеро ту бисёр як арзишу бисёр нархи гаронеро пеши Аллоҳи меҳрубон дорӣ. Пас мо аз ин мисраҳо мефаҳмем ки яъне фарзанди одам ҳақиқатан як иззате, як эҳтироми хосеро дорад. Алакун меоем ба сари мисраҳоеро ки ҷаноби Шайх Саъдӣ дар атрофи одам, яъне киҳоро ҷаноби Шайх Саъдӣ одам мешуморад, мо аз мисраҳои ҳазрат иншоаллоҳ гӯш мекунем. Тани одамӣ шариф аст ба ҷони одамият, на ҳамин либоси зебост нишони одамият. Агар одамӣ ба чашм аст даҳону гӯшу бинӣ, чӣ миёни нақши девор миёни одамият? Хӯру хобу хашму шаҳват шағаб асту ҷаҳлу зулмат. Ҳайавон хабар надорад зи ҷаҳони одамият. Ба ҳақиқат одамӣ бош, вагарна мурғ бошад ки ҳамон сухан бигӯяд бо забони одамият. Магар одамӣ набудӣ ки асири дев мондӣ, ки фаришта роҳ надорад ба макони одамият? Тайарони мурғ дидӣ, ту зи пойбанди шаҳват ба дарой то бубинӣ тайарони одамият. Агар ин дарандахӯӣ зи табиатат бимирад, ҳама умр зинда бошӣ бо равони одамият. Расад одамӣ ба ҷое ки ба ҷуз Худо набинад, бинигар то чӣ ҳадд аст макони одамият. Ба насиҳат одамӣ шав, на ба хештан ки Саъдӣ, ҳам аз одамӣ шунидааст баёни одамият. Бародарони азиз ва гиромӣ, Аллоҳи меҳрубон розӣ бошад ва раҳмат кунад ҷаноби Шайх Саъдиро, ки чӣ қадар барои мо шумо бародарон заҳмат кашиданд, меҳнат карданд ва барои мо шумо бисёр як панди зебоеро доданд, ки шумо бинед, мақсад инсона фақат аз рӯи либосаш не. Агар ҳарчанде ки инсона мегӯяд, мақсад шумо одама аз рӯи либос баҳо натиҳед. Инсона мегӯяд аз рӯи чашм доштан, даҳон доштан, гӯш доштан баҳо натиҳед. Яъне бо инҳо намешавад ки мо як нафареро инсони комил гӯем, инсони дуруст гӯем, барое ки ӯ либосҳои зебо дорад, либосҳои гаронбаҳо дорад, ё ӯ дорои чашм аст, дорои шакли одамӣ аст. Ин нуқтаи назари Шайх Саъдӣ, бародарони азиз. Дар давомаш мегуфт ки ҳатто бин, мегуфт, агар шумо бо нутқтон, яъне бо забонтон, агар шумо худотона бартари аз дигарон донин, ҳатто мега ба ҳақиқат одамӣ бош, вагарна мурғ бошад ки ҳамон сухан бигӯяд бо забони одамият. Агар бо забонат, бо гӯё будани забонат, яъне бо суханварият агар гӯӣ ки ман аз ҳама бартар ҳастам, мега не, ҳатто мурғам мебинӣ ки ҳатто ҳарфҳое ки инсон барои ӯ таълим медиҳад, мисли забони одам вори гап мезанад. Дар давомаш мегуфт, медонӣ ки ту барои чӣ дар асири, мақсад чаро асири дев шудӣ? Яъне модоме ки ту дигар ҳамо нафста лаҷом зада натонистӣ, контрол карда натонистӣ, пас ҳамине ки ту вақте як мурға дар осмон мебиниву парвозша таманно мекунӣ, э кош ки мана парида тавонам. Ҳолон ки мега фарзанди одам, яъне паямбармон ҷое рафт ки ҳатто уҷо парранда рафта наметонист. Мега шумо мақсад нафса саркӯб кунен, лаҷоми нафса дар дастон бигирен, шумо ҳам аз паррандада ҳам болотар парвоз мекунед. Хулас, ин мисраҳои шеърӣ барои мо шумо бародарону хоҳарони азиз ана баёнгари ҳамин аст, ки мо бояд ҳақиқатан одам бошем, яъне бо сиратҳомон, бо ахлоқҳомон, бо мисол бигем муомилаҳои хубу некмон, мо бояд ки мақсад ҳамин унвонеро ки Худои меҳрубон барои мо додааст, одам гуфта, ва ҳамун иззату ҳамун қиматеро ки барои мо қоил шудааст, мо ира, бародарои азиз, бояд ки ба мақсад арзонӣ насу ба арзонӣ нафурӯшем ё ба арзонӣ насупорем, ё ҳамин унвону ҳамин мақом ҳам аз худмон, бародарои азиз, дур накунем. Барои ҳамин ҳатто Аллоҳи меҳрубон мо дар ҳадисҳо ҳам дорем, ҳадис дорем аз пайғамбармон, ки мегуфт ки аллоҳума кама аҳсанта халқӣ фа аҳсин хулқӣ ва ҳаррим ваҷҳи ала нор. Парвардигоро, мегуфт пайғамбармон, чӣ гунае ки мара зебо офаридай, яъне бисёр мара зебо офаридӣ. Қуръона мега аллази халақака фасаввака фаадалак. Дар ҳар як аз офариниши ту Аллоҳ мега ман адл кардам. Яъне би ҳар як узвҳое ки барои мо шумо додааст, инаш аз инаш калону майда нест. Яъне ҳар як кадомаш чӣ қадар зебогӣ дар дохили онҳо дида мешавад. Барои ҳамин дуо кард ки Худовандо, чӣ гунае ки мара зебо офаридӣ, ҳамчунон зебоку ахлоқ ма, фа аҳсин хулқӣ ва ҳаррим ваҷҳи ала нор. Ва Худоё, дуо мекунем ки мара аз оташи ҷаҳаннамут нигаҳ бидор. Ин буд, бародарону хоҳарони азиз. Иншоалло, ман дар атрофи, яъне, инсон, одам, чӣ мисраҳои, мисол, эҷодиётҳое ки азизои Худо дорад ва чӣ миқдор назди ман ҳаст, ман барои шумо дар дигар барномаҳо мехонам, то ки шумо фаҳмед, ки, яъне, одам аз кадом ҷиҳат иззат дорад ва эҳтиром дорад. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.